215,000 сомонӣ марамат. 4 сотих. 4 дар хона. Ноҳияи Ёвон. Деҳаи Фирдавсӣ. Ҷамоати Ситораи Сурх. 4 хонаи 5 ба 3,5. хонаҳо бо газаблок сохтагӣ. Мактаб пеши хонада. Масҷид пеши хонада. Бунгоҳи тиббӣ 50 метр. Об ҳаст, свет ҳаст. Документ дора. Нархи беҳтарин 215,000 сомонӣ. Занг бизанем бачаҳо. бовар кунед беҳад нархи зур да. Дар ин давру замони ҳозир хеле нархҳо фикр мекунем ки редка мешавад. кадумитон дар лозимаи рақамҳош ахираш 77 69 да метонен муроҷиат бикунен. баъдан барои хизматрасонӣ ватсапи Саудо ТВ рӯи экрани шумо чизе ҳастай метонен муроҷиат бикунен. омада навор мекунем ё ки хитон рӯй мекунен. лайкҳоро монен навора рӯй кунен лубойҷо.